Дуруд ҳамҷиёрони азиз, дар баъзе роликҳои мо ва баъзе патсиентҳои мо ҳастанд, бисёр савол медиҳанд ва маълумот талаб мекунанд, ки ҳамин қадр табобат мекунем, духтур мерем, массаж мегирем, уколу дору мегирем, дар баъзеҳо фоида намерасонад. Дар бораи ҳамин ягон маълумоти ман аз таҷрибаи корӣ аст. Боз ман чӣ маълумоте ба шумо медиҳам, аз таҷрибаи кориам аст. Вақте ки устумора мешинад, ҳамон лаҳза устумораҳо ҳам мешавад, яъне остеофит мебаранд, устухончакҳои зиётӣ мешавад. Ҳамин устухончакҳои зиётӣ мушакҳоро зер мекунанд, торои асабро зер мекунанд. Дар ин лаҳза бисёриҳо ҳам маҳз мегиранд, фоида надорад. Бисёриҳо мераванд, уколу дору мегиранд, фоида надорад. Баъд аз дигар духтурҳо мегӯянд, ки фоида накард. Не, дар ин ҷо остеофит аст. Вақте ки остеофит нест, маҳзи дармониву уколу дору вақти нервологҳо дорухат медиҳанд, дар он лаҳза фоида мекунад. Дар он лаҳзае ки остеофитҳо ҳасту, устухончакҳои зиётӣ ҳаст, то устухончакҳои зиётиро аз танаи тори асаб якнима накунӣ, фоида намерасад. Вақте ки шумо мебинед, ки остеофит ҳаст, устухончакҳои зиётӣ ҳаст, он лаҳза ҳатман назди духтури мануалист рафтан дар кор, ки бо инро танҳо бо маҳзи мануалӣ ва маҳзи нуқтавӣ бартараф карда мешавад. ана баъд шумо метавонед дар назди духтурҳои асаб, дигар духтурҳо дорухат гирифта, баъд тавбати мушакҳоро кунед. Дар он лаҳза ба шумо 100% фоида мерасад. Лекин дар навбати аввал бояд остеофитҳоро аз танаи торҳои асаб дур кунед. Бисёриҳо аз чӣ сабаб пайдо мешавад? Вақте ки кори нишаст доранд, вақте ки бухгалтерияда кор мекунанд, раисҳо бисёр ин касалро доранд, шахсоне ки корҳои ҷисмонӣ бисёр мекунанд, онҳо ин касалро доранд, пайдо мешавад дар онҳо. Барои ҳамин вақте ки шумо мебинед остеофит ҳаст, аввал назди духтури мануалист рафтан дар кор, баъд ба назди нерволог. Саломат бошед.